Ассалому алейкум дӯстони азиз. Созе назани саломати хубай духтаро як нуқтаи савдора ҳозимаш мода пешниҳод мекунам. Ҳамқа либосҳои фасон дорад, тоза турецки. Чизе ки мехоҳен аз либоси кӯтаки сар карда ба шарфу румолу пижамаю халату абаяу курта ҳамаи чи доранд, ҳамаш турецки ай арзон кардагиян. Биёен бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, байни 7-ум 8-ум дарвоза, подвал магазини либосҳои занонаи туркӣ. Дуюм қатор мешавад духтаро. Мана магазини либосҳои занонаи туркӣ. Хулас духтаракои азиз, киртои ипекшона аввал нишон метем. Анаи модело ҳози 1000 сомон шидагиай. Анаи ипекошон бошад беҳад хушру купра ипек. Ино нархошон 900 сомонай. Мана киртаи идона касе гирифтагӣ нест. Ҳатман биёен киртои купра ипеки турецки тозаша аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунед. Инамудуш 900 сомон. Ана ино бошад ипекои бамбукови будай. Ипек новинкаи духтаро 700 сомони бори турецки. Медонам ки ипеки туркиро бисёр мекӯбанд. Марамад инами нуқтаи савдо биёен интихоби ва седора. Мана качествоҳои нағз. Мана 700 сомон размерош ҳастай. Намхеваям ҳаст, сирхшам ҳаст. Аи чандай? Анаи вайш боша кардиганакаш 350 сомон тоза турецки ай. Мана биёен духтаро ҳастай. Ана баъдан анаи куртоҳои ва яхшура паплинакора арзон кардан. Ино 600 сомон будан, ҳозир 480 сомони акция эълон кардагиян. Марамад чандта рангай диден, расветкои хушру дора. Аз иноям метонен ки харидорӣ кунен. Духтаракое ки киртои туркиро мепӯшанд медонанд чунки ино чӣ хели нарх будан. Ҳозир боша инамихе нархи дастрас шидагиай. Инамудо чандай? Анаи моделошам ҳами хел духтаро. Аз инам расветка ҳастай. Мана расветкаоша бинен. Ҳаминам 480 сомон шидагиай. Ана бадини гарошкошон фасон. Ишам ҳами нарха? Анаи гарошкошон хушрӯе ҳаст ки духтаро. Мана бинен турецки тоза. Иноям ҳозир шумо метонен 480 сомонда ҳами моделора харидорӣ карда. Иҷода бо модели дигаршам ҳастай. Анаи дигар моделиш диден? Ишам ҳам хел 480. Чанса? Анаи модел бошад 400 сомон. Мана паплини фасон модели туркӣ. Мана бинен фирмаи ипек, бренди ипек. Хулас 400 сомон. Ана инчунин киртои джинс. Джинсои оригинал касе мепирсид. Ана нуқтаи савдода ҳастай. Мана бинен гадензои оригинал нархш 500 сомон. Мана бинен аз джинсо бо дигар моделошам ҳастай. Мана касе дар корай диден инаинош бо дигар фасонай. Нархошон 500 сомони. Ай кирточи? Ана ино 480 сомон. У вайшама клет кашам. Амана вайо 480 сомон. Ино куртои тоза турецкиёи оригиналан. Ана бад абая ҳастай. Абаёи хушрӯ. Нархои абаётон чандай? 400 сомон духтаро. Кадом намуд абаяе ки мегирен. Мана 400 сомони метонен омада аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен. Халатои туркӣ ҳастай. Ай чанд сум сар меша? 280 сомон халати туркӣ метонен бигирен айҷа. Ана безрукавкаву жимпирои турецки доранд. Чандан баё? Аз 350 сомон жимпирои туркӣ сар мешавад духтаро нархаш. Марамад ҳатман биёен ай пеш бинен борошуна. Боварӣ дорум маъқултон мешава. Харидорӣ кунен. Манаи абаяҳо чандиян? Анаи абаяҳошунан диден. Инҷода ҳам двойка аста ҳам тройка. Ино 500 сомони. Мана духтарако. Духтаро и кардигана бинен фасониша тоза турецки. Ай пеш ҳами хел хушрӯвай духтарако. Медонам ки бисёриё намхе туракора мепирсанд. Ина турецки дар кор бошатона ҳатман анамиҷа биёен. Беҳад хушрӯвай. Нархиш чандай? 400 сомон. Мана барои и модел беҳтарин нарх пешниҳод шидагиай. Марамад размеро ҳастай. Ай пеш бо биёен ира тобистон дая метонен пушена. Ай болои паплинако хели туракай. Ина бисёриё дар тобистон тур мепӯшанд. Ина марамад аз ами модело бигирен духтаро. Беҳтарин модел, качествои нағз. Ин чанд сумай?
ана ин намуд абайяҳо ҳастай 800 сомон. Сумкаи оригинал доранд 300 сомон. Тоза бори турецки. Ина иҷа дар нижни бельё духи ҳамаи чи ҳастая. Пойафзол мара мадина нигоҳ кунед. Пойафзолои хушрӯ ё ай чанд сома сар меша? аксия шидагия духтаро мана турецки 200 сомон кадо меша ки мегирен 200 сомони. Мана турки тоза бад медонед распродажа доранд. Распродажаи абайяву киртоҳо ҳастай. Ози бо инора ман нишон метиҳам шумо бинед. Ба духтаро распродажа кирта 150 сомон ёям турецки ана киртоҳошон 150 сомон туркиё. Ана абайяҳошон бошад 200 сомон. То ҳол дар ягон ҷо абая 200 сомон набуд духтаро. Иҷада боша шумо метонед пайдо кунед. Инам ё киртои духтагӣ тайёранд 150 сомонӣ. Мана бисёрай бохтон биёен ай пеш бинед боварӣ дору маъқултон мешава. Ана ба абая нишон тиҳед. Абаяҳошонам фасонанд духтаро. Нархшон 200 сомон. Аксия рафтистай. Мана фасониша бинед. Хушрӯй аст ки тоза бори Дубай. Мана Дубай тоза. Касе дар корай 200 сомонда омада харидорӣ кунед духтаро. Бо нархи беҳтарин. Баъд либосҳои кӯдакона доранд, аксия кардагиянд. И кӯдакона чанд сомай? Нигоҳ кунед 350 буда 150 шидай. Ана 100 сома доранд. Инаи чандай? Двойка ё тройка? Тройка 150 сомон костюми джинсай фасониша бинен. Ина иҷа бо тройка. Ина кирта. Ира бинен охи чиқа кирта чои хушрӯ. И чанд сомай? 150 сомон. Нигоҳ кунед 260 буда 150 шидагияй. Ина иношама? Ина 240 буда 150 сомон шидагиянд. Хулас нархошон ҳамаш арзон шидагияй. Аксияи калон дар либосҳои кӯдаконаям ҳастай. Мана бинед 150 аз 100 сомонат кадомай? Мана 100 сомонаҳоям ҳаст духтаро. Мана киртачара бинед ҳамроҳи сумочкаш и 100 сомон. Фасонак аҷоиб беҳтарин нархҳо бо нархҳои беҳтарин либосҳо бо нархҳои дастрас. Марамад омада ай пеш бо бинен метонед бо ҳамин нархҳо ҳаминора харидорӣ кунед. Баъд дастархонаҳои фасон тар намешава нигоҳ кунед. аҷоиб хушрӯ 200-250 аз размераш вобастагӣ дора. Шумо бо метавонед нависеншона бо суратҳошона мепартоед. нигоҳ кунед чӣ хушрӯай дастархонашон. Инорам ҳамаша арзон кардагиянд. дар ҳақиқат ҳам нархошон давая хубай барои инамуд качестваҳо беҳтарин нархҳора пешниҳод кардагиянд. Мана сачоқ доранд, дастархон доранд, ҳамаи чӣ доранд тоза бори турки. бори дигар такрор мекунем. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза магазини либосҳои турки занона дуюм қатор. пижамаҳо чандай? пижамаҳоям ҳаст. чанд? пижамаҳои турецки тоза духтаро 150 сомон распродажа. Мана иҷада бачагӣ духтарӣ занона ҳама намудаш ҳастай. Мана биёен бо айпеш хитон бинен. Таро пижамаҳои турецки арзон шид. Мана кадо меша ки мегирен 150 сомон дар бозори Корвон тарафи бинед инаи 250 сомон буд ҳозир 150 сомон шидай. тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза подвал магазини либосҳои занона. Мана чин намуд пижамае ки мебинен турецкиян ҳамаш 150 сомонӣ шидагиянд. духтаро рақамашонам мемонам. бо шумо да чизе дар кора нависеншона сурат мепартояндтона.